салом алейкум дӯстони азиз, ин барномаи ҷиддии медиаи тоҷикӣ ҳамавақт дар хизмати шумо аст. Боз имрӯз як бародармон падари худро ки дар ин ҷавози расмшам мегузорам, падари худро дар ҷастуҷӯ аст. аз ҳамаи шумо дар моҳи шарифи рамазон хоҳиш ва илтимос дорад ки ягон маълумоте бошад, марҳамат ба номерҳое ки дар барои экран мебинед занг занед. чӣ маълумоте бошад, чӣ хабаре бошад, ва аз ин бародар ҳам эҳтиромла хоҳиш карда мешавад ки ба фарзанди худ ё ба бародари худ занг занед, аз худ маълумоте диҳед. мо бошем танҳо дар ҷустуҷӯи шумо ва наздикони шумо ҳастем. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, як рӯз не як рӯз дӯстони худро пайдо хоҳед кард. то бозед шумо ҳам хоҳед бародари худро, дӯсти худро, ҳамхизмати худро ҷустуҷӯ кунед. пас ба ин номерҳое ки дар болои экран номерҳои мо мебирояд, охираш 5 аст, шумо дар вайбер, ватсап, имо видео ё ки расм фиристонед бо суроғаи худ ё ки номери телефони худ. мо кӯшиш мекунем ки дар ҷустуҷӯи онҳо бошем. дӯстони азиз,